дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат дошта, дар баробари бунёди иншооти таъйиноташон гуногун, роҳҳои маҳаллии деҳаҳо низ таъмиру азнавсозӣ гашта истоданд. сокинони ободкори хуррамдеҳи ҷамоати гулистони шаҳри Левакан бо шиори дар ҳамдастии деҳаамонро обод мекунем тадбирҳои бунёдкориро идома дода, барои пурра таъмиру мунфашкунии роҳҳои рӯстоашон талош намуда истоданд. бошандагони ин деҳа бо ибтикори худ сокинони дигар кӯчаю маҳаллаҳоро низ ба анҷом додани корҳои ободонию бунёдкорӣ даъват намуда, дар татбиқи ҳадафҳои созандаи кишвар саҳм мегузоранд. сокинони ин маҳал бисёр як мардуми фарҳангдӯст, яъне ки меҳнаткашанд. соли гузашта бо иқдоми ҳамё зиёда аз 4 километр роҳи ҳамин деҳаро асфалт мунфаш карда буданд ва чиқеле ки дидем ин сол бо рафтаи мардум ин муроҷиатномаи сарвари давлатро ба як рӯҳияи баланд қабул намуда саҳми арзандаи худшонро гузарондастанд ва шукронаи ҳамин давлат мекунанд, шукронаи тинҷӣ амонӣ мекунанд. солҳои пеш ин раҳо бисёр раҳои фарсуда буданд, аз собиқ шӯравӣ монда буданд. мардум ба як мушкилото баромада ба минтақаи чи шаҳри Бохтар, чи Душанбе, чи шаҳри Левакан мерафтанд. баъди ин мунфарш намудани ин роҳҳо рафтуашон бисёр хуб мешавад. роҳҳои хуррамдеҳ ки яке аз калонтарин рӯстаҳои шаҳри Левакан мебошад, дар давоми солҳои зиёд вайрону валангор гардида ба рафтуомади воситаҳои нақлиёту пиёдагардон мушкилиҳо пеш меовард. бо назардошти зарурати азнавсозии роҳи мазкур, аҳли ин деҳа соли гузашта дар иттиҳодию ҳамдастӣ 4 километри онро мунфарш намуда буданд. имсол низ сокинони ободкори ин маҳал тасмим гирифтанд ки тадбирҳои ободониро дар маҳалли зисташон боз ҳам вусъат бахшанд. раҳҳои мо деҳаи хуррамдеҳ аз солҳои 60-ум яъне асфалтпӯш карда шудагӣ будааст. ҳама вайрон шуда буд. дар давоми 61 сол зимистон рафтуомад ба ноҳия ё ба шаҳри Бохтар халқ азоб мекашид. соли гузашта мо амин роҳ аз 4 километраша асфалтпӯш карда будем. мана имсол бо 1 километр 200 метраша мондагиро ҳам ҳамирӯз мегирем асфалтша. оянда нақшаҳомон ҳамин кӯчаҳое ки байни қишлоқ дар кӯчаҳои майдаранд ҳамин хел карданием ва давомаш ҳар як сумчуба вай барои чароғон кардан талош мекунем ки то ҳамин 30-солагии истиқлолият ба ҳам асфалтмоно ҳам чароғониро ҳамаша вай кунем ва анҷом расонем. дастраси соҳибкоро қатиё алалхусус тамоми тоату то вазири нақлиёт ба моини техникаҳои замонавӣ қати имрӯз ин кор пеш рафта истода. мардум иро орзу доштанд. тоату дар баъзе маҳал агар мегуфтем ки амира ҳама мекунем во боварӣ ам надоштанд. лекин имрӯз ки дидан кор пеш рафтааст, он нафарое ки дар хади Русия ҳастанд, соҳибкора ҳастанд, ҳамаш саҳми худшон дар ин гузошта истоданд. дар пеш мана бигем ҷашни 30-солагиай як тӯҳфа мешавад. дар асфалтпӯш гаштани роҳҳои маҳаллӣ саҳми кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Левакан ниҳоят калон аст, зеро онҳо аз аввали кор бо мардуми сарҷами ҳамин деҳа буда кӯшишу ғайрати худро баҳри ободии хуррамдеҳ сарф намуда истоданд. муассисаи давлатии нигоҳдории шаҳри Левакан дар мувозинаи худ 111 километр роҳҳои умум дорад. инам бошад 37 километр раҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, 29 километр раҳҳои аҳамияти ҷумҳуравӣ ва боқимонда 53.5 километр раҳҳои маҳаллӣ мебошад ки дар давоми 2 соли охир, яъне дар барои ҷашни 30-солагӣ зиёда аз 23 километр дар маҷмӯъ дар шаҳри Левакан раҳҳои маҳаллӣ пурра таъмини роҳ гузаронда шуд. аз он ҷумла дар соли 2021 аз тарафи вазорати нақлиёт 1 километр 300 метр таъмири ҷорӣ гузаронда мешавад ва инчунин аз тарафи бананг номуди соҳибкорони шаҳри Левакан 4 километр дигар роҳ ба нақша гирифта шудааст. айни замон дар мунфаршкунии ин роҳи мазкур ки мо имрӯз ба нақша гирифтем зиёда аз 1 километр 300 метрро дар байн мегирад. 9 адад техника сафарбар карда шудааст. бунёди роҳ, пул ва бароварда сохтани мушкили сокинон аз беҳтарин амалҳои хайрхоҳонаи инсонӣ мебошад ки ин иқдом аз ҷониби соҳибкорони ватанпарвар дар солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дастгирии ҳамаҷониба ёфта марҳила ба марҳила маҳаллаҳои аҳолинишин ободу зебо гашта истодааст.